ҷои худата эҳтиёт карда дорот хӯрдиме? ҳан дадаш хӯрдам. аз шумо як чиз илтимос мекардани будам. агар рухсат дид хони модарам барафта табобат гирам буд. хонаи модарат барафта табобат мегирӣ? онҷа барафта барвақттар сиҳат шуда мебия? чунки ин беморим шумоям сахт монда кард. майлаш рав. лекин пеш аз рафтанат якта саволам ба ҷавоб дода рав. майлаш чӣ савол? 5 сол пеш ҳамин хонама келин шуда омадагӣ танда ҳамин беморит будме? неку дадаш. пас чаро бемор шавӣ бояд хонаи падару модарат рафта табобат гирӣ? охир туя бемор кардагӣ падару модарат ё акаву укоят не, балки ташвишу муаммоҳои шавҳарат ки барои ҳаллаш ту паҳлӯ ба паҳлӯ истода мубориза бурдиву бемор шудӣ. бемории ту, дарди ту проблемаи падару модарат не, проблемаи шавҳарат. кай ки сиҳат шавӣ баъд ханда карда ба дидорбиниашон меравӣ. шумо чӣ ки гӯед ҳамон. будигидон ба шукр дадаш. дарди ту проблемаи падару модарат не, проблемаи шавҳарат.